یک قصه درباره گروزینا. عجل میای خانه گروزین، مگه جانی تر میگیرم، گروزین زیغ میشه، میگه ما کودکای معده دارم، مال زندگیم در پیش، بیا همین کارو نکنه. навор сохта шудагии бо дастгирии сайти 1xbet дар инҷа коэффициентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёбем ки силкаш дар комментария. ҳамчунин агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. салому алайкум биродарои ғариби, ман субҳи содиқ як қисса дарбораи гурузино. аҷал меои хони гурузин, мага ҷони тара мегирам, гурузин зиғ меша, меголи ма кӯдакои майда дорам, молори зиндагим дар пеша, бия ҳами корро накунем. медрои ай падвал винои маҳшаро мерорам мезанан, ҳар да клетбод меша, вай мерои мера, гурузин саҳар мехеза хони ҳамсои дигам муқом нолу фиғон рафтестай, ҳамсоё ҷамъ шидигам мега чӣ гапай, мега гоги мурдай. Е гурузини шавқати аҷал будиги чӣ мега, ҳаму кисиёчи дар хонаш 2 стакан вино надошт ки ҳаму да биреза, ҳаму спокойно бирои бирова. Сар баланд меҷи. салому алайкум биродарои ғариби Шер Маҳмадҷон. як қисса пешниҳод мекунем дар бораи биродаре ки дар ғариби ҳодиса нисбати вай рӯй дода. я сарсапидам дари магазин тақ меша секс шоп, медуру я биродар тарафи магазин чи баги резиниви бабата бихотир даста ҳамира ман магазини шумо хиридам. ҳо ака бихотир мунаста айбан ям муғизаш чи доварди ира ба навоварди ира ман ҳамун рӯзи бурдагим дам кардам, гуфтам ваъна бибарам ягон ҷо шикоф набоша, проверка кунӣ ихидозиди ҳамсоя айҷиғи дардидай малисаҳоро гав задай. як моҳ буд кашокаш будум. салому алайкум ҳамватанои азиз, мухлисои Шер Маҳмади ғариб. дар кабинети раис савишани рафса раис полни ход мардум обеспечивад кадестай беру мебарояд тарафи секретараш мага бахе насиба бахе тез шафёри мада занг бизан биёй ки ман монда шудам барам хона, ягар асп саворӣ кунам, ягар напряженим ҳушива. секретарам хеле настроенияш мегара тарафи раис нигоҳ мекана, ҳо тезтар бара раисҷон ки ӯ байтала то савишани ту тамом шуда 4 бор занг зада буд.